салому дуруд дӯстон. Футболбозон бо як амали худ метавонанд таърихи футболро бознависӣ кунанд. баъзан вақт чунон ба назар мерасад ки ба футболбозон қуввае аз ғайб кӯмак мекунад. Миллион мухлисон дар ин лаҳза сари худро қапида ҳайрон мешаванд ва аз худ мепурсанд ки ин ҳолат чӣ гуна рух дод. Дар ин барнома маҳз оиди чунин лаҳзаҳо гап мезанем. Агар барои тамошо омода бошед, лайкҳои худро гузоред. Мо бошем, оғоз мекунем. хотиррасон мекунем ки сарпарасти барномаҳои мо ширкати 1x аст. тамошои бозиҳои дастаи дӯстдоштаи худро ҳамроҳ бо 1x метавонад ҷолибтар кунед, зеро онҳо коэффициентҳои баландтаринро пешниҳод мекунанд. вале муҳимтар аз ҳама истифодабарандагони навро бо промокоди ташвиқ дар аввалин пардохт то $100 бонус интизор аст. ссилкаи бозӣ дар комментария. имкониятро аз даст надиҳед. баъзан вақт тӯб бо як шакли боварнокарданӣ дохили дарвоза мешавад. маҳз чунин ҳолат дар бозии байни Рапид ва Виктория рух дод. дар дақиқаи 77 Рапид голи ғалабаовари худро зад, вале голи задаи даста хело аҷиб буд. аз тарафи дигар хело хандаовар. ҳамлагари Рапид Филипп Шопесберг дар ҳолати 1-1 бо дарвозабон қарор гирифт ва ғайримчашм дошт лағжида ба замин афтид. маҳз дар вақти афтидан пои ӯ ба тӯб расид ва ҳамин тавр яроқи футболӣ дохили дарвоза шуд. маҳз афтидани Шопесберг тавонист диққати дарвозабонро ҷалб кунад, вагарна ӯ имкон дошт зарбаро бартараф кунад. шумо ба дарвозабон нигоҳ кунед. чунинашро ӯ аниқ интизор набуд. бахти Лука Модрич ҳам омад кардааст. вақте ӯ дар Тоттенхем бозӣ мекард, ҳамдастаи Модрич аз дурӣ зарба заду тӯб ба сутуни дарвоза бархӯрд. Модрич метавонист ин зарбаро ба дарвоза равон кунад, вале мувозинатро гум карда ба замин афтид. дар ин вақт мӯъҷиза рух дод ва тӯб аз сутуни дарвоза рост ба сари Лука омаду баъдан дохили дарвоза гардид. бубинед ки нимҳимоятгари хорватӣ ин голро чӣ гуна ҷашн гирифт. дар футбол чунин ҷашнгириҳо бисёранд, вале дар иҷрои Модрич мо ин чизро интизор набудем. моҳи декабри соли 2016 Байер ба меҳмонии Монако омад. дар охири бозӣ меҳмонон пеналти кор карданд. онро ҳимоятгари бразилӣ Вендел хост иҷро кунад. ӯ зарбаро иҷро карду тӯб ба сутуни дарвоза бархӯрд, вале тӯб баргашта ба миёни дарвозабон заду ба дохили тури дарвоза шуд. ана ҳамин гуна бахти Вендел омад кард. дарвозабон худаш гунаҳгор аст. ӯ қоидаро вайрон карда пеш аз зарба ба пеш баромад ва барои ин кораш тақдир ӯро ҷазои сахт дод. дар бозии байни Аргентина ва Панама Гонсало Игуаин аҷибтарин партофти головаро дар карьераш анҷом дод. ҳимоятгарони Панама дигар прессинги аргентиниёро тоқат карда наметавонистанд ва яке аз онҳо тахмин зарба зад ва тӯбро аз ҷаримагоҳ хост дур кунад. вале Игуаин бо сари худ сади роҳи тӯб шуд ки ҳамзамон ин барои Месси партофти идеалӣ буд. Месси аз тӯҳфаи тақдир хуб истифода карда голи дуюмашро дар он бозӣ ба ҳадаф расонд. дар бозии байни Тоттенхем ва Брайтон бо шарофати он ки бахти Сержио Рио омад кард, дастаи лондонӣ ғолиб гардид. ҳимоятгар дар кунҷ тӯбро соҳиб шуд ва омода буд ба дохили ҷаримагоҳ партофт кунад. дар ин вақт ҳимоятгари Брайтон хост ба ӯ халал расонад, вале бо ин амалаш ба Оре кӯмак кард то муаллифи голи хело зебое шавад. ба ҷои партофт зарбаи Оре хело зебо дохили дарвоза гардид. ин голи Ибрагимович аҷибтарин гол дар карьераи ӯ аст. Златан сӯи дарвозаи Эвертон медавид ва ба ӯ ҳамдасташ партофти идеалӣ дод. ҳамлагар дид ки дарвозабон аз мавқеаш берун шудааст, бинобар ин тӯбро аз болои сари ӯ партофт. тӯб аввал ба сутуни болоии дарвоза бархӯрд, баъдан ба сутуни канорӣ. пас аз он бо тарзи хело аҷиб дохили дарвоза шуд. пас аз бозӣ Златан чунин гуфт: златан тӯбро ба дарвоза равон намекунад, балки тӯб барои златан дохили дарвоза мешавад. дар ин ҳолат бошад бахт ба рӯи дарвозабон хандид. дар яке аз бозиҳои чемпионати Бразилия футболбоз пеналтиро иҷро кард. тӯб аввал ба як сутун ва баъдан ба сутуни дигар бархӯрд. сипас тӯб ба ихтиёри сурхпӯшон баргашту бозингари онҳо боз як имкони голзанӣ дошт, вале дарвозабон худаш нафаҳмид ки муаллифи сейви хело аҷиб шуд. дар ҳоле ки тӯб аз майдон берун гардиду то ҳол нафаҳмид ки чӣ рух додааст ва дар гирду атрофаш тӯбро ҷустуҷӯ мекард. боре дарвозабони Ливерпул Пепе Рейна муаллифи партофти головар шуд. росӣ на ба ҳамдастаи худ, балки ба футболбозони рақиб. дарвозабон тавонист зарбаи қавии рақибонро бартараф кунад, вале баъди сейв тӯб боз тарафи дарвоза мерафт.
он вақт мисле ки тӯб хело гарм бошаду дасти Рейна сӯхта бошад, ӯ тӯбро қапиду дарҳол ба тарафи дигар партофт. ӯ метавонист бо муш тӯбро аз майдон берун кунад, вале ба ҷои ин онро ба ҳамлагари Эвертон тӯҳфа намуд ки аз 1 метр онро бо сараш ба дарвоза равон намуд. Пепе Рейна қариб буд ки ин голро бо рақиб ҷашн гирад, бале ӯ ба ин чиз ҳақ дошт, зеро маҳз ӯ партофти головар анҷом дод. дар бозии Ювентус зидди Сассуоло Дибала зарбаи кунҷиро иҷро кард. Банучи тарафи футболбози рақиб тӯбро равон кард. ҳимоятгар хост онро аз майдон берун кунад, вале бо сараш қариб автогол зада буд. инҷо сутуни дарвоза ба фоидаи Роналду кор кард ки хело наздик дар дарвоза қарор дошт. тӯб ба сутун бархӯрда рост ба ҷониби Роналду рафт ва ӯ бо як ҳаракати содда онро дохили дарвоза намуд. ана ҳамин тавр сутуни дарвоза ба Криштиану кӯмак кард ки нахустин голи худро дар ҳайати Ювентус ба ҳадаф расонад. дар охирон дақиқаҳои бозии Ливерпул ва Эвертон Вирҷил ван Дейк хост зарба занад, вале дар ин кор на чандон муваффақ шуд. ӯ аллакай умеди худро канд ва ба хати ҳимоя бармегашт. тӯб баландтар аз дарвоза мерафт, вале дарвозабони Эвертон Ҷордан Пикфорд тарсид ва хост боварӣ ҳосил кунад ки тӯб дохили дарвоза намешавад. бо ин амалаш дар як лаҳзае ки ҳатто бӯи гол намебаромад, Пикфорд барои ориги партофти головар тӯҳфа кард. ҷолибаш он аст ки дақиқаи шашуми иловагӣ ҷараён дошт ва ҳисоб 0-0 буд. маҳз бо шарофати ин гол Ливерпул ғалаба ба даст овард. бо ҳамин тамом дӯстон, умедворам ки як лаҳзае бошад таъби шуморо болида кардам. бо шумо буд канали Футбародарон ва ман Беҳрӯз Артиков. хайр то барномаҳои дигар. муваффақу пирӯз бошед.